ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, яъне ки аз ноҳияи Файзобод 3 километр дора гуфтагиай. 5 сотиқ замина, нархи замина 70 000 сомон мега. муомилаи хубандо дӯстони азиз. рақамҳои ватсапаш +7 охираш 5141. касоне ки дӯстони азиз, яъне ки аз ноҳияи Файзобод заминхар бошед, 5 сотиқ замин бо нархи 70 000 сомонӣ боз муомилаи хубанд дорад. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Истиқлол 4 гуфтаги бордоро. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 12 сотиқ замин ай. гирди атрофи хона маҳкамай ва оби свет мушкилӣ нест. нархи хонара 450 000 сомон мега. кухни, баня, ошхонам ҳастай, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтарин гуфтагиай. 4 дар хона, 12 сотиқ замин. рақамо барои тамос 984 33 33 84. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён. 4 дар хона ва 4.5 сотиқ замин ай. гирди атрофи хона маҳкам, обу свет мушкилӣ нест ва нархи хонара 418 000 сомон мега. боз муомилаи хубанд дорад. марҳамат дӯстон, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, бо нархи 418 000 сомонӣ боз савдои хуб дорад. 518 55 68 марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Санктуда гуфтагиай. дар хона мебошад ва 3 сотиқ замина. нархи хонара 250 000 сомон мега. боз муомилаи хубанд дорад. нашоти зиндагӣ кардан, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтаринай, оби свет дорад. марҳамат, 250 000 сомон, яъне ки муомилаи хуб дорад. рақамо барои тамос 975 36 95 95. занг бизанед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, ягон техника, марҳамат, дар ватсаби мо роҳӣ кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Шоликорӣ гуфтагиай 4 дар хона 8 сотиқ замина ва нархи хонара 220,000 сомон мега свей дорад. Нашоди документҳош ва нашоди обаш ҳечи гуфтагӣ нест. Дӯстони азиз, кадмина ки маъқултон шуда бошад, ина марҳамат даруни банияш, яъне ки кухни ҳама чӣ дорад. Шарти шароити зиндагӣ кардана дорад. Рақамҳо барои тамос 0785 32 21 79. Марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷиргатол, яъне ки дар ноҳияи Лахш, деҳаи Сафедора гуфтагиай 4 дар хона ва масоҳати заминаш 20 сотиқ заминай. Нархи хонара 238,000 сомон мега. Ина марҳамат даруни хонара бинед, яъне ки хона ремонти хуб кардагиай. 238 бо савдо дорад. 900 09 9986. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Хайр то оиди оянда. Худованд меҳрубон нигоҳбон бошад. Дастгиришон пеши мост. Хайр дӯстон, дар понаи Аллоҳ бошед.